Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. муроҷиати ман ба баъзан аптекчиҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки чандин сол мешавад даҳҳо намуд маводҳои психотропическиро ҳамчун наркотик ба ҷавонои мо фурӯхтаистанд. гов нестем, мо дидаистем одамо ҳам хичон дарак доранд кайҳо ки ози героинфурӯшое ки қади кӯчада хонавода буданд ози мода рафтанд. ози основной наркотика аз худи ҳами аптек мехаранд ки бояд ҳамун психотропически веществора ба спискаи духтур қати танҳо беморора бута не ки аз барои сум шида дар ҷавоно мефурӯшанд. амура ҳар рӯз мекашанд, мезананд, бинишонда мекунанд, таблеткаошона мехӯранд, умуман носолим мешаванд, псих мешаванд ва тезтар аз дунё мераванд. аз героин дар ёш бо бадтаранд ки қариб ки қонунӣ уже фурӯхтаистанд. ки дили мо кайҳо боз аям генсел аз онҳое ки шуморо бояд аптекора яъне бояд назорат кина, дили мо аз онҳо мондагие, барое ки аз ҳаминҷа то бухоро ҳама порагирию порахӯрие. дига барои онҳо на насл азизай, на ҷомеа азизай. хуб, ягона қувваи ман қувваи зорист. акаи аптекчиҳо, хитон медонем ки ман дар бораи чӣ намуд доруҳо гап зестам. ҳамчунин намуд фаъолията қатъ кунен, ба одамои бесписка нафурӯшен, намуд спискаи духтур надоштагиода нафурӯшен намуд доруҳоро ки насли моро носолим мекунен. а як тараф қиморхонаву пиёнхонаву дискоклубҳо бошад, аз як тараф дига ҳамин наркотикае ки ҷомеаи моро, ояндаи моро ба носолимӣ мебарад. ҳамин корҳое ки ман мекунам ба ин мавзӯъро ман медонам ки баъзан душман пайдо мекунам, баъзан одамҳо шумбинӣ мекунанд. не ки ман асоба любов шумо дар воқа нуждатса намекунам. гапи ҳақиқата бояд гуфтан дар кор. шаҳрвандо ҳамдаст чен диден ки дар ком аптек ё дар ком хонаи наркотик фурӯхтаистанд, чунин намуд корро кардаистанд, дарҳол ба органҳои ҳуқуқӣ занг бизанен, ҳамдаст чен ба онҳо. ягон убол нестай, ягон бизиам нестай. и насли ояндаву фарзандмона аз бало эмин доштан ном дора. и бизӣ ном надора. и кори савобай балки ки ҳамин чунин намуд амалҳоро пешгирӣ кунанд. ояндаи мо бояд нек боша, бо маърифат бошем. и хеле касали ва герчика пиёна хеле не.